Салом алейкум, ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунед, нигоҳ кунед нақли абаёи туркӣ базеб омадагӣ. Не нигоҳ кунед. Полнисту туркӣ фасон. Пеши барш хеле чӣ дорад. Базебак, остинош намебинед. Нарх 350 сомонӣ. Размери чанд то чанд аяпа? Ҳамин размери 42 то размери 60 ҳамаш ҳаст. Ай 42 то 60 размер ҳаст. Расеткошонам бисёр ан, нигоҳ кунед, тамоми намудаш ҳастай. Ина. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Нарх 350 сомонӣ. Любой ҷо доставка мешавад. Ин нигоҳ кунед. Чиқар хушроан. Ина. Бо ҳам модели скромный аст барои занакҳои калон. размери калон дорад. То 60-64 пуша мешавад. Ина нигоҳ кунед, чиқар базебанд. Любой ҷо доставка мешавад. 90% директорои компанияи Фабилик дурӯғ гап мезананд, фреб мекунанд, банкрот мешӣ, қарздор мешӣ. Бисёр фикри ардишаи мардум ҳамияй. Манам 5 сол пеш ҳамин фикр мекардам. Вақти як зани муваффақа медидам дар компанияи Фабилик пулои калона гирифтеста, мегуфтем эй дурӯға ин номумкинай. Дар ҷои хе пул кор кардан намешавад. Барои чӣ гапа мегуфтам? Барои чӣ ки маълумоти пурра надоштум. Ва фикри ақидаи худам кор намекардам, ҳаракат надоштум. Фақат нигоҳ мекардам дигарро аю худам ба худам боварӣ надоштум. Баъдан як дафтар ручка гирифтаму навистам. Чӣ кор кардан дар кори барои пешравӣ, чӣ хел муваффақ шудан дар кори. Вақти ман навистанро сар кардам, фоидамо аз зарарам худам фарқиятша донистам, баъдан тонистам ки муваффақ шудам. Шабу рӯз кор кардам. Вақти ман пулои компания маркетинг плана худам нависта ёд гирифтам, чӣ хел пул кор мекунда иҷа, шабу рӯз кор карда, меҳнат карда, имрӯз як зани муваффақ шудам. Апа харони меҳрубон, фикр накунед ки пул фақат ба кори вазбин, яъне шумо бояд кӯдакотона партоен равен аз стартопега кор кунед ки ягон чизи вазбин бардорем ба пул кор карда мешавад. Не, он телефоне ки дар дасти шумо ҳаста ва шумо ҳар моҳа пули интернет мегузаронед, шумо метавонед миллионҳо пул кор кунед. Ҳамаш дасти худтона. Ягон кас шуморо маҷбур карда наметавонад барои кор кардан. Интихоби фақат шумо худтон мекунед. Салом алейкум, ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунед, нигоҳ кунед, курткаи базеб итальянкагӣ омагӣ, нархи 180 сомонӣ ба доставкашай. Нигоҳ кунед. Материалш итальянка, полни санг задагӣ, размери 50 то 60, размери калон. Материал итальянка мулоимак. Ай здравствуйте, яка. Скоро я? Не, расеткошон аз бисёр аяла нишонтон метавонам, нигоҳ кунед, чиқар хушроан. Любой ҷо доставка мешавад, пеши баршадӣ, полни санг задагӣ, до осинян да санг тарай, сангҳои хеле оригинали фасон. Нигоҳ кунед. Доставка любой ҷо мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Материалш хушроакай. Бози дигар расеткошам нишон мед. Не, нигоҳ кунед, хеле расеткош аст, расеткаи хеле савзи баланд аст. Фарқиятш не хеле да. Ҳама сетои тёмни барои занакҳои калонсол, тароки ёшдан мешавад. Нигоҳ кунед. Полни фасон аст. Любой ҷо доставка мешавад. Ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунед, нигоҳ кунед, нархи курткаи базеб омагӣ, нархи 150 сомонӣ. Размери 50 то 60 размери кушод ҳастай, миёнаш регулировка мешавад, то тагани хеле нигин задагӣ нигоҳ кунед, полностью нигин задагӣ, печи барш нерхи фасон, ягон 6 расетка дорад, самаш аяла нишон медиҳам, нигоҳ кунед, моделҳои базеб ҳастай, обичный ягон чиз надорад. Расеткошонам бисёранд. Любой ҷо доставка мекунем, Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Размери 50 то 60 ҳастай, размери калон пуш ҳастай, таги чизош хеле базеби хушро, любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема. Алейкум, ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунед, нигоҳ кунед, хеле базебак омадагӣ. Нарх 180 сомонӣ, доставка любой ҷо дорад. Нигоҳ кунед, базеби фасон. Остинаш кушоди хушро. Ё стандартна, на без размер. Стандарт. Нигоҳ кунед, стандартни без размер, базеби хушро. 4 расетка дорад, остинашон снимат мешавад. Нарх қади доставкаш 200 сомонӣ, любой ҷо доставка дорем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Нигоҳ кунед. Базеби хушро. Не расетка. Не, намеяка база. Нигоҳ кунед, хушро, любой ҷо доставка мешавад. 4 расетка дорад, бо аян бежишам ҳастай. Любой ҷо доставка мекунем. Бо айнаё ҳастанд, бе остинаи фасонш ҳастай, 160 сомонӣ. Нигоҳ кунед. Ай бо се намуд модели дигашам ҳастай, аз аяла нишонтон метавонам, нигоҳ кунед, ин хелбашам ҳастай, 150 сомонӣ. Нигоҳ кунед. Ду намуд расеткаи базеб дорад. Такш не хел дорад, гуай болош. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Алейкум, ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунед, нигоҳ кунед, хеле абаёи фасон омадагӣ. Нарх 350 сомонӣ, туркии тоза. Размери чанд то чанд яка?
از 40 تا 50 ترکیه که خود زنش 60 بفروشایش مونده میشود به یک مشکل نیست. بعضی بفروشای کش شده که رسید کشنم بسیار نیازی ماشینی ایالان شده. نه کپشن داره کش کپشنشون سنیمت میشود سما بودیگه شد. любой доставка میکنیم رسید یکشتم به پرابلم доставка میشود. نه yok ne bu modeli boluşun almazsan ya. Sprak da любой доставка میشود اون yok ne. اون خیلی نشان میده. نه yok ne. Bu ne خیلیش نماستم یا هم 350 سومنی bu ارزان میشه اگر دمیده تصدیق زیاد گیرید bu ارزانش میکنیم. نه yok ne modeli فاصون هسته. نه خیلی جنسوی هم هسته. بخواد بعضی بخش رو. نه yok ne. любой доставка میشه رسید یکشتم به پرابلم доставка میکنیم. محکول دیل تا اسکرین شات کرده پارتید любой доставка میشه.